имрӯз мунтахаби футболи Тоҷикистон дар доираи рақобатҳои даври сеюми гурӯҳии ҷоми Осиё бо тими миллии футболи Лубнон рақобат мекунад. қабл аз оғози ин дидор нишасти матбуотӣ доир шуд, ки дар он сармураббии дастаи мунтахаби Тоҷикистон Петр Сегерт ва нимуҳофизатгар Парвизҷон Умарбоев иштирок ва суханронӣ намуданд. Петр Сегер дар нишасти матбуотӣ пеш аз бозӣ дар баробари он ки чӣ гуна дастааш бар муқобили Лубнон омодагӣ мебинад сухан кард. Барои мо рақобат бо тими миллии Лубнон ин финал аст. Бозии мазкур ҳам барои мо ва ҳам барои рақиб хеле душвор хоҳад буд. Ҳатто қабл аз оғози ҷоми Осиё 2023 бисёриҳо тахмин мезаданд ки бозии ниҳоии марҳилаи гурӯҳӣ ҳалкунанда хоҳад буд ва ҳамин тавр ҳам гашт. Лубнон рақиби пурқувват аст. Мо ҳунарнамоии онҳоро тамошо кардем, онҳо аз моро тамошо карданд. Дар нерӯсанҷӣ бо дастаи Лубнон бояд бо низом бозӣ кунем ва имкони истифода бурда ба хато роҳ надиҳем. Кӯшиш мекунем ки футболи худро бозӣ кунем. боварӣ дорем ки бачаҳо дар майдон барои ба даст овардани натиҷаи мусбӣ мубориза мебаранд. Парвизҷон Умарбоев нимуҳофизатгари мунтахаби Тоҷикистон низ андешаҳои худро баён намуд. Мо дар рӯҳияи хубем ба бозии ҳалкунанда бо тими миллии Лубнон хеле ҷиддӣ омодагӣ дидаем. Дараҷаи аҳамияти вохӯрӣ дар пешистодаро ҳама мефаҳманд. Лубнон дастаи хуб аст. ин бозӣ хеле душвор хоҳад буд. Тамоми кӯшиш худро ба харҷ хоҳем дод то ба марҳилаи навбатии ҷоми Осиё роҳ ёбем, гуфтааст Парвизҷон Умарбоев. ҳамин гуна дар ин нишасти матбуотӣ сармураббии тими миллии Лубнон ва футболбозони ин даста низ иштирок ва суханронӣ намуданд. Лубнониҳо низ дар ин бозӣ талош мекунанд то соҳиби 3 имтиёз бишаванд. Бозии мазкур имрӯз соати 20 ба вақти душанбе дар варзишгоҳи Ҷасмин бин Ҳаммади шаҳри Доҳа баргузор мешавад ва тими миллии кишвармон барои муваффақиятҳо орзу менамоем. Rahmat, salam alaikum and goodbye, and I hope I see you next week. инчунин тими миллии футболи Тоҷикистон дар доираи омодагӣ ба бозии ниҳоии марҳилаи гурӯҳии ҷоми Осиё 2023 бо якачини Лубнон охирин тамринҳои худро баргузор кард. машқҳои пеш аз бозии дастаи мо дар маркази тамринӣ Ал-Ерсаалияки шаҳри Доҳа сурат гирифт. чун анъана 15 дақиқаи аввал барои намояндагони васоити ахбори омма кушода буд. дар гурӯҳи умумии мунтахаби Тоҷикистон 25 бозигар машқ кард. ҳимоятгар Холмурод Назаров бинобар ҷароҳат бардоштанаш имрӯз дар рақобат бо дастаи Лубнон иштирок намекунад. ҳамчунин нимҳимоятгар Амадонӣ Камолов ки дар бозӣ бо тими Қатар корти сурх гирифт наметавонад дар ин дидор иштирок кунад. бояд тазаккур дод ки Кумитаи интизомии Конфедератсияи футболи Осиё Камоловро аз ҳаққи ширкат дар 3 бозӣ маҳрум намуд. лозим ба ёдоварист ки бо гузораи 2 давр тими миллии футболи Тоҷикистон дар гурӯҳи А бо касби 1 хол дар зинаи 3 мавқеъ гирифтааст. пирӯзӣ дар баробари лакачини Лубнон ва шикасти мунтахаби Чин дар бозӣ бо Қатар ба миллипӯшони тоҷик имкон медиҳад аз зинаи 2-юми гурӯҳи А роҳи худро ба марҳилаи плей-оффи ҷоми Осиё ҳамвор намоянд.